Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, нафароне ки видеои моро интизоранд, хонаҳои фурӯширо дӯстон, то охири видеоро тамошо кунед, лайк монед, бетараф набошед дӯстон. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дар номерҳои поён буда ана ҳаминҷо пайдо мешавад, муроҷиат кунед дӯстон. WhatsApp ҳам ҳаст, барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. суратам дар аз шаҳрҳои дигар бошед дӯстон, мақсад аз Душанбе берунам сурат партоен дӯстон, дар канали дуюми мо бепартоен дӯстон. хоб айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, Аманалми. ана дӯстон, посте ки мебинем, баъд аз пост мешавад, раҳи ваҳдат мешавад. ҳамин роҳ раҳи ваҳдат аст, пеши заправкаи Восток, ноҳияи Рӯдакӣ, Аманалми. баъд аз пост дӯстон, ана пост гузаштем, тарафи дасти чап то метем, ана ҳамиса як замини калон фурӯшӣ аст, ҳам хона мақсад оз маълумот ша метем, сари роҳ даст дӯстон, пишти остановка. мақсади замин калон ай метавонед ягон магазин кунед сари роҳ, дар метавонед ягон ҷои заправка ё ки ягон чизи дигар. замин 30 сотиқаи дӯстон, ду дархона дорад, бештар аз 100 дарахти ниҳоли мевадиҳанда дорад дӯстон. канализатсия ҳаст дорад дӯстон, скважай. ҳозир ҳамаша ба навор мегирем. ана ҳамин дарбичаш аз пеши мошин то ана ҳамин сари роҳ ҳама ҳамин замини фурӯшӣ гуфтем 30 сотиқа аст. ҳозир аз дарун ба навор мегирем дӯстон. ана ростаки дӯстон гуфтем ки як тарозу мешавад, раҳи ростаки тарозу. ана ҳаминҷа дарбичаи меҳавли замин ва раҳи калон дӯстон. ягон 30 метр роҳ аст дӯстон, то ҳаминҷа ҳамин аз сари роҳ замин гуфтем ки сар мешавад. ана роҳ остановка, ҳама ҳамин замини фурӯшӣ, замини ҳавор аст дӯстон. дарахтҳои мевадиҳанда аз 100 дарахт зиёдтар аст. ҳозир ҳамаша ба навор мегирем. заборе ки мебинем, то анаму забор аст. и бараш бучкае ки мебинем, я ростакиш як хона дорад дӯстон. ду дархона гуфтем, кухня, ҳоҷатхона ва як ҳоҷатхонаи берунаи дигар дар сари роҳ. хона ба чири чораш фурӯхта мешавад. ана ҳамон хоначае ки мебинем, забор то ана ҳамон ҷо аст. мақсад ҳозир аз ин бар ба навор мегирем. ина тарозу ана ҳаминтор раҳ маҳкам мешавад дӯстон. ана мехесини болоқатӣ. як бочкаи калон аст дӯстон, чанд тонна аст намедонам. бурам дар ҳамин дохили ана ҳамин места, инҷо ҷои кладовка, ҷои ягон банка манкамонӣ. ҳозир даромада даруни хонаро мебинем. боз поёнтар сари роҳ мерем дӯстон, сари роҳро то ин ки бинем чанд қо аз раҳ дур аст. хоб дӯстон, даромада ба навор мегирем. биное ки мебинем 8 ба 8 аст дӯстон. ремонташ ҳаст. ремонт дорад, полош ламинат. аз тарафи дасти чап як хона, якум хона аст дӯстон. ҳама кресла диванҳо ҳамаш меистад. қолин полин ҳама чизоаш месад дӯстон.
шкафи мебинед дӯстон 3 метр қафо мақсад ҷо дорад барои ягон чизмон ягон курпа мурпа 3 метр қафо аст мақсади хона калон аст дуроз аст. хоб якум хонаро дидем дӯстон. ана ин дуюмги хона як телевизор з тарафи дасти ростмон як ҳоҷатхона полни кафе. дари дигараш кухня мебошад дӯстон. кухняи компактни. як тиреза з тарафи роҳ. баре ки мебинем аллато ки об дорад дӯстон калон аст. гуфтем ки канализатсия скваш об свет доими постоянӣ аст. инта роҳ дорад то сари роҳ ба навор мегирем ки то ин ки ҳавории ин заминро бубинем дӯстон. гуфтем як ҷои ҳоҷатхонаи беруна дар ин тараф. ина дӯстон сари роҳ то анамун сари роҳ то анамун деволе ки тамом мешавад заборе ки тамом мешавад то анамин бар ба бар ҳамин замини ҳаме аст мақсад сари роҳ аст дӯстон. метавонед ҳамиҷа ягон ҷои заправка шиномонтаж ягон чиз мақсад кинем дӯстон. хоб як бор дигар такрор мекунем ки дӯстон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ аманални дӯстон баъди пост якум гардиш тарафи дасти чап дӯстон баъди пости роҳи ваҳдат тарафи дасти чап мегардед. хоб 30 сотиқ замин ду дархона бештар аз 100 дарахти ниҳолои мевадиҳанда канализатсия дорад скваш об свет доимӣ. нархи ин замин хонаи фурӯшӣ дӯстон $100,000 амрикоӣ мебошад. муомила дорад дӯстон хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. алиш ба ягон духонага ё ки сехонага дар шаҳри душанбе болои сум бошад дӯстон мешавад. хоб номерҳо барои тамос 917 42 42 97 дар ана ҳамин номерҳо дӯстон занг занед маълумоти пураша соҳибмулк медиҳад дӯстон. хоб нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда занг занед ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. нафароне ки бори аввалан дар канали мо бетараф набошед дӯстон лайк обуна шуданро дареғ надорен. хоб раҳмати калон барои диққат.